тавре ки хабар дода будем имрӯз дар ахбор китобхонаи ба номи Пушкини вилояти Самарқанд ҷамомати навбатии бахши тоҷикии шӯъбаи вилоятии иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон доир гардид. Онро роҳбари шӯъбаи вилоятии иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон Тошпӯлод Тугалов сарварӣ намуд. Саравар ҳисоботи 6 моҳаи бахши тоҷикии шӯъбаи вилоятии иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон аз ҷониби раҳбари он Асадулло Шукуров пешкаши ҳозирин гардид. Нотиқ сараввал дар бораи имкониятҳои имрӯзаи ба эҷодкорони тоҷикзабон даст дода ҳарф зада корҳои дар давоми 6 моҳ амалӣ шударо баррасӣ намуд. Дар давоми ин 6 моҳ зиёда аз 50 адад китобҳои мо бо забони тоҷикӣ чоп шуд. Ин китобҳое ҳастанд ки барои хонандаҳои мо, барои китобхонаҳои мо хеле зарур буданд. Ва ғайр аз ин дар ҷойҳо тадбирҳои зиёди адабӣ фарҳангӣ баргузор шуд, ҷашнвораҳои эҷодкорони мо гузаронда шуд. Яке аз дастовардҳои дигари бахши тоҷикии шӯъба ташкил кардани аввалин маҷаллаи тоҷикии адабӣ, илмӣ ва фарҳангӣ бо ном Дурдонаи Шарқ мебошад ва он рӯз аҳли илму адаб бо нусхаи аввалини он шинос шуданд. Имрӯз дар ҳамин ҳисоботи худ шумораи нусхаи аввалини ин журналро имрӯз овардаем ва журнали мо бо номи Дурдонаи Шарқ ба дасти чоп расид ва ин дар Ӯзбекистон бори аввал маҷаллаи адабии фарҳангие ки ба забони тоҷикӣ чоп мешавад. Ва дар ин маҷаллае ки 120 саҳифа дорад, мо ҳаракат кардем ки дар бораи имрӯза эҷодкорони Ӯзбекистон, тоҷикзабони Ӯзбекистон пурра маълумот диҳем. Ин на танҳо барои Самарқанд, барои тамоми тоҷикони Ӯзбекистон маҷаллаи илми фарҳангӣ мешавад ва ин маҷалла барои мардум дар оянда хизмат мекунад. Дар ин ҷо бобҳои адабиёти ҳамзабон, аз адабиёти Эрон, навини Эрон, аз адабиёти навини Афғонистон, аз адабиёти навини Тоҷикистон намунаи эҷоди намояндагони онҳоро мо ҷамъ овардаем. Ғайр аз ин ба боби тарҷима бештар эътибор додем. Аз адабиёти ҷаҳон, аз адабиёти ӯзбек намунаҳо тарҷима карда ва тарҷимаҳоро ҷой додем. Боби китобшиносӣ аст ва боби асосие ки барои мо зарур аст, боби тарғиби эҷоди ҷавонон. Дар тадбир раиси Маркази миллии мадании тоҷик ва тоҷикзабонони вилояти Самарқанд, сардабири рӯзномаи вилоятии Овози Самарқанд, профессорону устодони донишгоҳи давлатии Самарқанд низ иштирок ва суханронӣ намуданд. Ҳисоботи 6 моҳаи бахши тоҷикии шӯъбаи вилоятии иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон аз ҷониби аъзоёни шӯъба ва ҳозирин қабул карда шуд. Инчунин таклифу пешниҳодҳо барои фаъолияти минбаъдаи он баррасӣ гардид.